дар ин бахши барнома вобаста ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ гузоришҳо ҷой дода шудааст. ҳодисаҳои роҳу нақлиётие ки муҷиби марги инсонҳо мешаванд ҳамеша дардноку нороҳаткунандаанд. Давоми ҳафтаи гузашта мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд садамаҳои ҳалокатоварро ба қайд гирифт ки ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ чунин ҳодисаҳо аз риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ва ё худбоварии иштирокчиёни ҳаракати роҳ сарчашма гирифтааст. Санаи 31 январ тахминан соати 12:00 ронандаи автомашини тамғаи Opel Vectra Нилуфар Усмоноваи 45-сола истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон аз самти шаҳри Истиқлол ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат намуда, ҳангоми баромадан ба шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар километри 321 шоҳроҳ ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҳудаи идораи автомошина набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Starex таҳти идораи ронанда Сомон Назирзода истиқоматкунандаи ноҳияи Мастчо ки дар роҳи асосӣ ҳаракат мекард бархӯрдааст. Дар натиҷаи ин расиши шадид автомошинаи Hyundai Starex чаппа шуда як нафар мусофир писарчаи 10-сола сокини шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчо бо бардошти ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. Садамаи дигар бо оқибати марг ин пахши пиёдагард дар шаҳри Хуҷанд аст ки санаи 31 январ тахминан соати 19 нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ ба қайд гирифтанд. Ронандаи автомошини тамғаи Mercedes-Benz Муқим Зоидов истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди 66-соларо ки мақсад дошт роҳро гузарад пахш намудааст. Пиёдагард баъди дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. Ба ҳамин монанд, яъне роҳ надодани пиёдагард санаи 4 феврал сабабгори рух додани садамаи ҳалокатовар дар шаҳри Истарафшан гашт. Ронандаи автомошини тамғаи Opel Vectra Фирӯз Зокиров истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат тавассути роҳи нақлиётгарди деҳаи Суфи Ориф дар назди беморхонаи шаҳри Истарафшан бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард зани 60-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истарафшанро ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт пахш намудааст. Чунин амали ронанда боиси марги пиёдагард дар ҷои ҳодиса гашт. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ ки 2 нафар ҳалок гардид дар роҳи нақлиётгарди самти шаҳри Конибодом санаи 4 феврал рух додааст. Ронандаи автомошини тамғаи Mercedes-Benz Абдураззоқ Раззоқови 21-сола сокини шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат тавассути роҳи деҳмои Конибодом ҳудуди ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри Конибодом аз ҳудаи идораи автомошина набаромада бо воситаи нақлиёти Opel Zafira ки дар як самт ҳаракат мекард бархӯрдааст. дар натиҷаи садама ронандаи сабукрави Mercedes-Benz ва як нафар мусофири ҳамин нақлиёт марди 34-сола сокинони шаҳри Исфара ҷароҳати вазнини барои ҳаёту саломатӣ хатарнок бардошта дар беморхонаи марказии шаҳри Конибодом ба ҳалокат мерасанд. Ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ давоми моҳи январ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 17 садама рух додааст ки дар натиҷаи он 9 нафар ҳалок ва 11 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. бо манзури ин гузориш ба тамоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ бо интизомӣ ва эҳтиёткориро тавсия медиҳем. ҳарчанд аз тарафи масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ борҳо оиди вазъи интизоми пиёдагардон дар мавзеъҳои бозори Панҷшанбе ва назди дорухонаи марказӣ инчунин бозорҳои Сомону Баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гузоришҳо омода намуда бошем ҳам чунин вазъ аз тарафи шаҳрвандон ҳанӯз ҳам ба назар мерасад. беинтизомии пиёдагардон дар ин мавзеъро ба қавле ба авҷи аъло расидааст ки ҳар рӯзу ҳар соат кафолати ҳаёту саломатии онҳоро танҳо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо ҳамроҳии кормандони ғайриштатии милитсия таъмин менамоянд. боиси нигарон нест ки ҳатто бисёре аз калонсолон ҳатто падару модарон ва модарони кӯдак бардааст ба ҷои он ки худ намунаи ибрати дигарон бошанд дар бисёр ҳолатҳо ҳаёти худ ва ронандагонро зери хатар гузошта намоишкорона аз пеши воситаи нақлиёти наздикомада истода роҳро убур менамоянд. нисбати чунин пиёдагардоне ки аз гузаргоҳҳои бехавфи зеризаминӣ истифода намебаранд ва оид ба ҳифзу ҳаёти саломатии худ заррае ҳам андеша намекунанд ба хулосае омадан мумкин аст ки бинобар дар сатҳи паст қарор доштани маънавиёт ва муносибати фориғболонаи эшон нисбат ба риоя намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сари ҳар қадам содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт дар ин минтақаиро аз эҳтимол дур нест. ин мавзӯи доғи рӯз имрӯзҳо на танҳо роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд балки аҳли ҷомеаро ба ташвиш овардааст. пиёдагардон ба оддитарин масъала фарқияти роҳи нақлиётгардро аз роҳи пиёдагард сарфаҳм намераванд ё ин ки фаҳмидан намехоҳанд. пас ин гузаргоҳҳои бехавфи зеризаминӣ ки бо сарфи маблағҳои зиёд сохта шуданд барои чунин зумраи инсонҳо пешбинӣ нашудааст вобаста ба вазъи ба амаломада баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо
пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо ҳамарӯза аз тарафи роҳбарият ва кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ва шӯъбаҳои вазорат дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар мавзеъҳои дар боло зикр гардида чорабиниҳои мақсаднок гузаронида шуда истодааст. зимни гузарондани чорабиниҳои номбурда зиёда аз 30 нафар шахсоне ки ба қоидавайронкуниҳо роҳ доданд маъмурии маъмурӣ мувофиқи моддаи 340 қисми 1 кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда. аз онҳо ба маблағи 7 сомону 25 дирам ҷарима истонида шуданд. маврид ба ёдоварест ки таъмини бехатарии пиёдагардон ва пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки онҳо дар ин мавзеи роҳ вазифаи танҳо кормандони милитсия набуда, инчунин фаъолон, роҳбарони ташкилоту идораҳои дахлдор ва раисони бозору марказҳои савдо низ вазифадоранд сари ин масъалаи ташвишовар ибрози андеша намоянд. пиёдагардон моя бисёр ғам метиҳанд. аз ҷои дакоришон намегузаранд. ҳамин як чораша дида шавад бо назм мешавад. ҷудо карда беҳтар ки ҳамин мошин омдоз давида мебурам. шумо чӣ пешниҳод доред? ман пешниҳод тартибот шавад. аз пиёдагардон чӣ хоҳиш мекунед? хоҳиш мекунам ҳурмат кунам худошонро, мошинро эҳтиёт шаванд, ҳурмат кунам.